Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, ман субҳи саҳар кати имрӯз хайрат ки хӯрок тайёр кунӣ нестай. Хӯрок ҳастай барои обед камтар ва барои ҳамин хотир гуфтам ки якбор ҳамин плитаи шута тоза кунам, барои он ки хеле шуд ки рости гап штагӣ набудам шам хел хушрӯ нағз. Фақат ҳам хел атакати тоза мекардам тамом. Ва ҳозир бинед ҳама гирдош кати қабатоша ҳама кафел пафелоя шуштам. Ҳозир каме мемонам шаки то ки хушрӯ бо ҳама рӯғанош об шаванд, тоза шаванд, то он вақте ки сиёвуша говорада бастана. Имрӯз субҳи саҳар хестем, берун -6 градус буд. Ҳозир бошад -3 градус. Лекин бинен офтобак буромадагӣ хунук. Имрӯз садик рафтан Nilufar кати дадаш. Хамихел имрӯз рӯзи уборкаву ҷамъогиркунӣ. Сиёвуш чӣ кӯка дестен шумо унҷода? Ман хамир кардам, бола плитада мондам шуд ки то ки гармак шавад, ба заминда мондам шуд. Ҳозир рафта сиёвуша говорода мебандем то ки хоб равад. Хела шуд саат, рости гап намедам. Даҳшуд ки чо карди ту сиёвуш? Чо карди ту? Дӯстони азиз, ман инҷа аллакай обед шудай мастоба гарм кардестам. Наконец-то плитаи штам тоза шуд, ялақас кардестай. Ҳозир инош хушк шаванд, баъд иношам мемонам катинош. Ва барои сода банкача ёфтам. Банкачаи нағз. Не ки ба фикрам содаи ҳамаша намебарад. Барои ки содаи ман ним буд, андохтам шам қашдак. Дида мемонем ша ҳозир хушрӯҳак ва нон пухтестам якбора. Ин банкачаи шпрот буд. Нон пухтестам инҷа, шавҳарам аллакай омадагӣ ҳастанд ва обеда нон нест, барои ҳамин гуфтам тез якта нона пазам обед кунам, баъд мондагиоша ба ҳазур мепазем. Бо дӯстони азизу гиромӣ, ман ноноямана хел пухтам. Субсирхаки хушрӯ омадан ва аллакай 3 донаш мондаг. Ай 5 та нон, якташа хӯрдем, якташа амаким дароӣ кардем ва ҳамин 3 таи дигаш мондагӯем. Бо 1-2 рӯзда мебарад тамом. Ин камтар тагаш часпидаг листа аёдам буромадай рӯған кунамша, хел пушташ ҳоаштак. Хай асоси он ки пухтан ва ҳозир рафта тез сиёвуша хобонам ки сиёвуш унҷа доду вой кардесай, вақти хобаш аллакай соат 2 шудай. Хамихел берун ҳаво хушрӯ. Nilufar ай садик омадай, сиёвуш да ҳамон мобайни вай коридор шиштай игрушкои апаша гирифтам. Инҷа биё кани гӯ чӣ хӯрден имрӯз? Чӣ хели каша хӯрден имрӯз? Белая каша. Зеленая каша. Зелёный каша хӯрден? Да. Она ҷумҷун, она якҷода исто? Бо ман хӯрдам. Коричневый. Да, бо чӣ хӯрден? Тамом? Булочка нон. Бо чӣ? Бо чӣ кӯкаден садик да? Якҷода исто Nilufar? Бо ман бозӣ кардам букваи ҳарфоя. Чӣ хел ҳарфое хонден шумо? Ҳамаша шумо донистен ё ки надонистен? Донистам. Да, чӣ гуфти? Ба маълимаш чӣ гуфт? Вай Нилушкаи хе умничка будай гуфт? Да. Молодец. Ман бисёр партов тестам. Сиёвуш Ман худам ҷамъаш мекунам. Сиёвуш! Чизое кана партов. Чизое на партов. сиёвуш хулиганида устов фақат. Хезенам та. Хезен кани бача? Дӯстони азизу гиромӣ, яке аз тамошобинон чанд бора мепурсанд ки дар бораи ҳамин плитатон нақл кунен ва рости гап имрӯз шута тоза кардамша ва хостам дар бораи ҳамин плита гӯям ки ба ман маъқул аст ё ки не, чӣ камбудӣ дорад ё ки камбудӣ надорад, гӯем хубиаш дар чиз аст, дар чӣ нест. Хуб, номи ин плита Хамихел ҳаст, намедонам маълум ё ки маълум не. Горенҷ инҷода гарени мегӯнша. Вақте ки мо харидем гуфтанд ки номаш гарени. Ва плита ман дар рости гап беҳад маъқулае.
качестваш нағз ҳаст. Ман ин оҳанаш газаш ман ҳама вақт аввал мехостам ки як тарафаш плита бошад, як тарафаш газ бошад. Ва ман ин оҳанаш газа беҳад нағзай вазбинай маълум ки качественияй зурай гӯем. Лекин ҳамин ки шутанаш беҳад қиндай. Рӯғаниёша ман инҷоҳоша бинен чӣ хел рӯғанӣ шудагӣ ва ҳар хел средства кати намерад. Мани инош низ беҳад нағз ҳастанд, качественӣ ҳастанд. Умуман гӯем ҳамин оҳанош ва ёш качестваш зурай. Худи шишашам низ нағзай, он қадар бад нестай. Очамшонда харидем вай ҳам плитаву ҳам духовкаша гӯем. Ана вай дар ҳақиқат оҳанаш ҳамхел суста ки ҳамхел оз так заниша ғеҷида мерад вай як тараф. Мада ростика маъқул нашудаг оҳани болош беҳад тунукай. Бовай мо 3000 сомон харидем, бо 2000 сомонаҳошам будак. Ва ёш чӣ хел бошад ростика намедам, лекин дар ҳақиқат ин качестваш зурай оҳани ваяш газаш. Ва бо ман инош якта ба якта ҳамаш кушода мешавад. Дарунашда резин ҳастай кушода мешавад ва манҷа 9 режим дорад. Нағзай гӯем ман истифода мебарам. Ман да маъқул то ҳол ман гӯям пушаймон нашудам ки ина гирифтагӣ ҳастем. Хай шиша ҳаст, нозук ҳастай, болошда сахттар чиз дилат намешад монданда, ягон чи тақ-пақ карданда деги вазбина масалан эҳтиёт мекунӣ. Ҳама вақт ман эҳтиёт мекунам. А болои газда ҳама чизаша мемонам ба ҳазур. А плиташа гӯем эҳтиёт мекунам бисёртар. Ва тамом. Лекин як камбудиш ҳамин ҳаст ки ҳамин газаш. Намедонам ай дигарро ҳам ҳамихел бошад ё ки ай мо танҳо ҳамихел бошад ё ки ягон чиз шуда бошад. Умуман ман нафаҳмидам. Ҳозир шумода нишон медиҳам. Хуб, нанози гази калониша даргирондани ҳастама. Газ биромадестай. Чиқ-чиқ кадестай, неки дар намегирад. Намедам ана як бор, дубор богаштам кардам. Бо кадестам, бӯи газа ман ҳис кардестам, лекин газ дар намегирад. Намедонам барои чӣ. Ана диден чанд қапас дар гирифта. Бисёртар ман ин калонаша истифода мебарам, майдаша оқа не. Майдаша ҳозир мебинем. Майдаш тез дар гирифта мана як борда. камбудияш танҳо дар ҳамин газ ҳаст. Ҳар он вақте ки ман газ ман мехоҳам ки ҳамин даргирониша резка даргирад, дар намегирад. Беҳад дер дар. Баъд ман маҷбур мешавам гугирда мегирам, гугирдкати дар мегиронам. Намедонам барои чӣ ин хел шудагӣ ҳастай, лекин ай аввал ихел набуд. Ана мехел дӯстони азизу гиромӣ, рости гап шавҳарам ҳатто нагуфтам ки як бор бинен мумкин ки ягон чӣ вай шуда бошад. Лекин нагуфтам, як бор пурсидан дар кор барои чӣ хел мешавад. А вақте ки ман ин плитаи харидам, вақте ки газа харидам, ҳамхе аҳвол шуд. Бовар кунед, миллион бор ман магазини Вална телефон кардам, ҳатто рафтам пешашон, гуфтам ки ҳамихел шудагӣ ягон бор наомаданд, ягон вай накарданд, бо ҳатто гашта телефон накарданд ки чӣ телефон мекунӣ намебардоранд. Ман чӣ хеле ки гуфтам, ман видеода ҳастай ба фикрам. Ман рафта будам, гуфтам ки ҳамихели камбудӣ дорад плита, ай ҳамҷа гирифтагӣ, ҳоли нав як моҳ шуд мо харидагӣ ҳастем ша гуфтам. Лекин афсус ки наомада. Баъд рости гап манам чӣ хел гӯям, кӯдаки майдакати рафтан душворай ҳар дафъа худи панҷшанбе рафта бо омадан. Барои ҳамин баъд дигар нарафтам, ҳамхел мондам шад. Лекин плита манда маъқулай, духовкаш низ ҳастай, ҳамин гарения гӯя насиб иншоаллоҳ бо ҳаракат мекунам ки тафтонаша низ харем. Ана мехел бо саволҳо бошад ҳатман дар комментария нависед. Ман ҳаракат мекунам ки ҷавоб диҳам. Ман ҳозир плиташам даргиронем, ман ин плиташ ман хел сирх мешавад. Ва ин плитаи калонаш. Кӯдакое бинад. Манам хел плитаи калонаш гарм мешавад. Ман ҳар душа тез истифода мебарам плитаҳоша. Ва витишка низ ани гарени гӯем ва ҳатто тифал низ ани
ҳамин фирма. ҳамин фирма дар ҳамин Тоҷикистон бисёра чизош. Инои Турция мегӯн, ини куҷоҳа, лекин дар коробкаш ини вай наисондагиян. Полша. Намедонам хай аниқтарш. Лекин мани даруни газаш дарунаш наисондагия ки ани Италия. Ман гуфтам ки инош итальянский бошад, мумкин ки ин худаша дига ҷода собирать кардагӣ. Хай умуман гӯем ана Хамихел, манда маҳқулат клита. Чӣ гап инҷа? Чӣ гап? ҳамин хона ҳеҷ не ҷамъ шавад. ҷамъи Nilufar мебиёд, ин хона ҳамин аҳвол мешад. Бояд ки ҳамха тит истад. Барои ино ҳам хеле тит удобни. Ман ин бача бинан. Ин чӣ мехоҳад маълум не. На ужин карда, компот додамша. Бо чӣ мехоҳем? Чӣ кани манда гап зан? Чӣ? Не зер накар ки телефона.